салом тамошобинони азиз, нашри аввали суҳбати мо аст аз Радиои Фарҳанг. маззури шумо ва меҳмони имрӯзаи мо дар барнома Солиҳабону Алимова. хуб, Солиҳабону, хуш омадед ба барномаи мо. аввалан ассалому алайкум ба ҳамаатон тамошобинони азиз. ба шумо раҳмати калон, саломат бошед ки имрӯз маро ба чунин барнома даъват кардед ва ин барои ман фахр аст ки ман имрӯз дар ин ҷо қарор дорам. ман Алимова Солиҳа, 19 сола, аз шаҳри Исфара ҳастам ва бисёри шумо маро чун муаллима мешиносед. ман муаллимаи забони туркӣ ва айни замон донишҷӯ низ мебошам. суоли ман чунин аст ки шумо мехоҳед ки мардум шуморо чӣ гуна шиносанд, ба мисли блогер ё ин ки ба мисли муаллимаи забони туркӣ? ин барои ман он қадар муҳим нест. маро чун муаллима мешиносанд, чун блогер мешиносанд. аз ҳама нияти асосии ман ин аст ки ба мардум ман фоида расонам, яъне маро мардум чун як фоидарасон бишиносанд, яъне ки чун муаллима бишиносанд хубтар аст ба фикрам. чаро тасмим гирифтед ки маҳз ҳамин забонро омӯзед? ҷиҳати манфие ки шуморо ғамгин кунад, ноумед кунад, ё ин ки чӣ хел гӯям, дар умум ягон ҷиҳати манфӣ ҳаст дар фаъолияти шумо? ҷиҳати манфиро ҳозираш ман танҳо дар Инстаграм мебинам. мардум маро ном мебаранд туркпараст, муғул, яъне миллатчигӣ мекунанд ва ин миллатчигӣ ба фикрам нодуруст аст. масалан, бисёр одамон забонҳои гуногунро меомӯзанд, забони англисиро меомӯзанд, русиро меомӯзанд, маро мегӯянд туркпараст мегӯянд. лекин ваёро намегӯянд ки ваё англиспараст намегӯянд, руспараст намегӯянд. ман фикр мекунам ки омӯхтани забон дар ягон вақт зарар надорад. фоида дорад, зарар надорад. ман китобамро мехоҳам ки боз ба он мавзӯъҳои гуногунтар, мавзӯъҳои шавқовартар интихоб карда китобамро боз камтар дигар калон шавад илова кунам. бале як чиз дигаре ки ман кардан мехоҳам, вале дар бораи ин ба мардум гуфтагӣ намудам, ин ташкил кардани видеокурсҳои забони туркӣ аст. видеокурсҳои забони туркӣ бо забони тоҷикӣ мутаассифона нестанд ва ман инро ҳам мехоҳам кунам ки аввалин шахс бошам ва маркази омӯзишӣ ҳам дар нақша дорам. мегӯянд ки филмҳои туркӣ ба ҳаёти инсоният таъсир мекунанд ва ман ба ин фикр розиам. ин фикрро ман тасдиқ мекунам. парвоз кун то орзу, занҷирро бовар макун. шумо низ ба занҷирҳову монеаҳои зиндагии худатон бовар накунед ва ҳамеша ба пеш талош кунед. хуб, тамошобинони азиз, инак мо ба барномаамон ҳусни анҷом мебахшем. то барномаҳои баъдӣ бо мо бимонед.